латукуби гулбуби эшонқуловаи 60 сола 5 рӯз пеш дар манзили зисташ аз сӯи келинаш. ин зан мегӯяд як хоҳиши соддаи ӯ ки келин набераҳояшро назанад баҳонаи муноқиша шуд, вале сабабҳо шояд амиқтаранд. Гудака я намуд зад, ма аз дар даромадам, гудак омад мана часпид. Ба ман дам назадаму гудака ачоқ кардаму гера кардам, хона гирифта даромадам. Ҳаби химчакати зад дар почи ман зад. Гудак дар пеш шуд. пайи зарбаҳо ҳанӯз дар dastoни ин зан намудоранд. Ва дига мана часпиду кашид, ҳамити фала гирифт, саром мана мита хун шудаги, саром ба зад хун шудаги, дастма дар тиреза ҷиқида зад. ҷанҷол дар хонавода тақрибан 3 сол аст давом дорад. замоне сар шудааст ки духтари ин зан аз хонаи шавҳар ба ин ҷо омада ва ҳамроҳи онҳо монд. ҳар сол мана ҳами хелӣ мекуна, ҳами духтарам ки ҷанг меша, шабпошаб меша, бори сари духтари ман мекуна, духтари ман аз хона пешкунӣ меша. келин баъд аз ҷанҷол ба хонаи падару модар рафтааст. шавҳараш бо шунидани ин ҳодиса аз Русия ба Тоҷикистон баргашт. манижа баръакс хуштоманаш ва духтари ӯро гунаҳгор медонад. ман аввал якум хучон задана сар кардам. Триза манам мушкати даешкам задан, тифайлкати даешкам задан. Ва на ҷонум дар кадохи, барои чӣ ки ман ҷодам вазби. Ба манам зурба манам чизе ки фори катиаму задмишона. манижа мегӯяд дар шабакаҳои иҷтимоӣ танҳо навори латукуби хуштоман аз сӯи ӯро ёфтааст. шавҳараш ки аз ҳамсари худ пуштибонӣ мекунад, дар назди пулис гуфтааст мехоҳад ҷудо аз хоҳараш зиндагӣ кунанд. ҳами хонаи ман тақсим карда даҳмино даҳми апам метем баня туалет ошхонашам кара метем ки ай сабабе ки надорад ҳамун чи вуҷуд надорад ман кара метем гуфтум ана ҷиддо мекунумша қоидавӣ. келину хуштоман ҳарду худро ҷабрдида медонанд. онҳо ба шуъбаи корҳои дохилии шаҳри нав муроҷиат кардаанд ва таҳқиқи ҳодиса шурӯъ шудааст. дар Тоҷикистон хушунати хонаводагӣ ё ҷанҷоли келину хуштоман як масъалаи доғ боқӣ мондааст ки гоҳе ҳатто бо марг ё худкушӣ меанҷомад. оилаҳои ҷавони мо имрӯз мехоҳанд ки камтар вобаста бошанд, яъне бештар мустақилиятро ба худ дошта бошанд, мехоҳанд алоҳида зиндагӣ кунанд, худашон роҳбар бошанд, худашон масалан ба ҳамон машварату маслиҳати калонсол ба қавле ки бар зарари онҳо аст, ин ақидаи онҳо аст, камтар ниёз доранд ва ҳамин аст ки арзишҳо тағйир ёфтанд. бинобар омори расмӣ танҳо соли гузашта бештар аз 4000 нафар аз зӯроварӣ дар оила расман ба мақомот шикоят карданд. зиёда аз 13000 оила вайрон шудааст ки 162 адад бештар аст.